ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Сауду ТВ. Ирӯз 26 январи соли 2024 1123 сомонӣ. ирӯза навор дорем. Квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Турсунзода, шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Душанбе. Тирезаҳои фурӯши арзон қабул кунед бо нархи 230 сомонӣ. хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд аз шаҳри Душанбе, шаҳри Кулуб, шаҳри Ваҳдат. шаҳри Турсунзода ҳастанд, шаҳри Бохтар аст. хулоса беҳтарин хонаҳои фурӯшиам баҳри шумо ҳай. хоҳишай ҳаматон пабрат ки фақат лайкора занен дар канал подписатсия кунен. ма бовари аниқ дорам ки ай канали ма хона мошини арзон ирӯз ё пага меоем бародар азиз. барои реклама кардан имо WhatsApp дар экрани шумо хона боша, мошини, замини, квартира умуман чизе ки дорем роиш кунед имо WhatsApp сурат маълумоташа ҳаракат мекунем. дар навори баъдна фурӯша рекламада гузорем. кашесаро баланд кунед. дар аму комментар нависен аз кадом маркаи хона маъқулай. мо барои шумо пешниҳод мекунем. навора маълумоташа бо диққат гӯш кунед. эълона сар мекунем бачаҳо. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 5 сотих замин дорад, 4 дар хона. ҳамин расме ки дар рӯи экран дидесем бародар азиз. кухни баня дора, об, светам ҳастай. мактаб масоҳаташ 500 метр дурӣ дорад бародар азиз. ҳуҷҷатҳош ҳаст. нархша 230 000 сум мегам, бо муомила ҳам дора. суруға хоб хуросон чорбоғда қарор дорад. рақамои телефон, рақамои WhatsApp ҳардуш кор мекунад. аз номи канали Сауду ТВ занг бизанен, арзонтон мекунад дӯстон азиз. хуросонда чорбоғда қарор дорад. марамат зангзан масъала кунед. ремонти миёна аки замонавӣ ҳам нестай. 230 та мега, бо камбеш савдо ҳам мешавад. краска кардагӣ хулоса мегирен, зиндагӣ карда мегирен. дарвозаи фасон ҳам мақсад мондагиан. 4 дар хона дорад. занг зада муомила кунед, бигирен ша бародар азиз. мегзарем ба дуюм квартираи фурӯшӣ. квартираҳои фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, райони ЖД станция мегӯям дӯстон азиз. дом 12 этажка дар 9 этаж қарор дорад. якта духонагаи 90 метри квадрата. дар 10 этаж доранд дута духонагаи 75 метри квадрата. инами зани мақсад дидесем дӯстон азиз. нархҳошон бо маслиҳат. 1 метри квадратӣ $240. рақамои WhatsApp дар экраншон занг масъала кунед. ҳамин хонара тирезаҳошон тарафи раҳ нигоҳ кардагиай. мақсад удобни сохтагианша. харидор аниқ боша, бо муомилаи созам дорад. 1 метри квадратӣ $240. айни ҳол зани дар 7 этаж рафтестай. худаш 12 этажка. мақсад мегирен, вардошта метантон кадом маркаи ремонт маъқул боша, худтон ремонтш мекунен. охири 2024 сол ҳамин хона полни супорда мешавад. зиндагӣ мекунен, дам мегирен фақат бародар азиз. марамат зангза пурсен. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Турсунзода, Регарда, деҳаи Истиқлолда қарор дорад. нархша 180 000 сомонӣ мегӯянд, бо савдо ҳам мешавад дӯстон азиз. гирдумана мардум зиндагӣ дорад, об, свет доранд. хона дар Регар, деҳаи Истиқлол. 4 дар хона бо калидори васеъи хушрӯак. мардум зиндагӣ доранд, об, свет дорад, шароитҳои хубам ҳастай бародар азиз. дар пеш банлиста ҳастай поликлиника, наздики мактаб, масҷид, садиқ, ҷои серобай, хулоса ҷои беҳтарин. хонахаро занг бизанен, бо камбеш мақсад муомила мекунем. беҳуда занг зада нороҳат мо накунед. ҳозираша 180 000 мегам, бо савдо мешавад. хонара пони маҳкам кардагӣ. ҳамин ҳолат фурӯхта мешавад. нархша 180 мега, бо савдо ҳам мешавад. рақамои телефон дар рӯи экрани шумо. занг бизанед, маслиҳат кунед, хулоса муомила кунед, бихарен шад. мегзарем ба чорум тирезаҳои фурӯшӣ. тирезаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки 7 дона ҳастанд. ҳамроҳи шишаҳош фурӯхта мешавад. қарор доранд дар шаҳри Ҳисор, лангари болода. нархаш як донаш 230 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад. телефоношон, WhatsAppшон ҳардуш кор мекунад. аз номи канали Сауду ТВ бо арзонтон мекунад дӯстон азиз. хоҳишай ҳаматон пабратски наворда лайк бизанен, дар канали мо подписатсия кунен. рости навори пешна камтарак актива YouTube поён фуромад, не ки пабратски дастгирӣ бисёр шид. ҳамин лайкора заден. хулосаи гап актива бо хезонден, гап нест бачакон. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ.
хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Гулбоғ, нархша 85500 сомонӣ меган. се комната 5 сотиқ замин масоҳат дорад. рақамҳои телефон монда муомила кунед, занг зада. воқеъ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Гулбоғ қарор дорад. навбиноҳош тарафи манзилҳои нав, канечкаи Тангени 1. аз роҳи калон тақрибан 600-700 метр дурай. об надорад, бародари ҳозирашта нестай, свет дорад. хоб мақсад боз ҳавзи калон ҳам ҳастай. хонаҳошон фасони хушрӯ ремонт кардаган. хоб хонаи 5x3, хонаи 4x3. подписатсия кунед бачаҳо, лайкро разонед, зангулаш хати, баъдан аз наворо бохабар мешен. хонаи зали 5x3, хонаи хоб спальни 4x3, хонаи детски 4x3, 3x3, баня 2x3, коридор 5x2. бу муомила кунед занда. мегзарем ба шашум, квартираи фурӯшӣ. квартираҳои фурӯшӣ арзон боз дар шаҳри Турсунзодаи Регар қарор доранд. нархҳошон 1 метри квадратӣ 330 то 350 доллара ҳастад. дӯстон азиз, пешпардохт метавонед бикунед. хоб 20 то 40% сумша метавонед спорен, баъд далши оҳиста оҳиста то 2-3 сола сумша метавонед. зани рафтестай, ремонт шудестай. шаҳри Турсунзода, якум микрорайон, дар назди мактаби 86 боғчаи кӯдакона. и акамон акаи Муҳаммад меган. мақсад 4 зани дора, як заниш полни вардоштагӣ. бо диққат гӯш кунед бачаҳо. зани дуюмаш дар 7 этаж, сеюм чорумаш ака вардоштесан, кор рафтесай. хулоса кадом хонаи маъқулай, хонае ки коробка ҳам доранд, ремонти полни ҳастай, ҳама варианташ хат доранд. ватсап занг зан масъала кунед бачаҳо, бо арзонтон мекунад. аз номи канали Саудо ТВ фақат занг занед, ҳамроҳи шумо муомилаи хубам мекунам. мегзарем ба ҳафтум, хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, дар назди беморхонаи Қараболу қарор дорад. нархша меган 380 000 сомонӣ. 6 комната 4 сотиқ замин масоҳат дорад. рақамҳои телефон дар рӯи экрани шумо. хоб хона бо тамоми шароитош, ғишти пухта сохтагӣ ҳаст. об, свет, постоянӣ дорад. кӯчаи обод, ҳама тарафа қонуну қоидааш хати. ҳамсояҳои бениҳоят хубам дорем меган. дарахтҳои мевадиҳанда нав шинондаган. хона проекти замонавӣ кардагӣ ҳастанд. об, свет дора ҳама тарафа. хоб балниса, беморхона, масҷид, мактаб, мағоза ҳамаш ҳастай. як тарафи хонара мақсад ҳавлиша стяжка кардаган. ҷои агароташ мондагӣ ҳастай. таи дароза фасон стяжка. хонаҳо ремонти замонавӣ, дарвозаи зур мондагӣ ва камтарак қум ва санги майда мондагӣ. марамат занзан бигиреша. мегзарем ба ҳаштум, хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Фархори Уртабуз бардор азиз. инами хона, инами хеле ремонт кардаган, ремонти мию на. нархша ҳозираша 200 000 сомон меган. ҳавлиш калон. 8 сотиқ замин масоҳат, 3 комната. бачакҳое ки акау додаро мада занг мезаден, мақсад якчанд нафар ки хонаи арзон фикр мекунам бардора ҳами хонаро бихарен. 200 000 сомон метавонен 3 участкаш кунен. гӯш кунед бардар, бо диққат. 3 участка кунен, тақсим кунен, хонатона бардорен, зиндагӣ кунен. марамат бо занг зан муомила кунед. 600 хоб 65 000 мерасад, 70 000 бигирен. мақсад бихаренша дома бардорен, зиндагӣ кунен. ноҳияи Фархор дар Уртабуз, 200 000, 3 комната хона дорад. 8 сотиқ замин масоҳат дорад. рақамҳои телефонаш дар рӯи экрани шумо. занг занад. аз номи канали Саудо ТВ арзонтон мекунад. занг зан муомила кунед. мегзарем ба наҳум, хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон ҳастай. дӯстӣ дастгиракда қарор дорад. 330 000 сомон нарх. ҳамиқадр нарх гуфтан. 4 комната 4 сотиқ замин масоҳат доранд. срочна фурӯшӣ. дар дастгирак хона дорои чорхонага. ҳама хонаҳои калон, ремонт кардагӣ, ремонтҳои бениҳоят хуб. кухни, ошхона, хоб мақсад ҷои ҳамом ҳастай. комната барои кӯдакон ҳастай. хоб об, свет 24 соата дорад. оби чашма, обдон ҳам доранд. мақсад дар боло хеле бушкаи калон мондаган. кат дорад.
каравоти фасон кардагӣ ҳамаи услувиёш қатӣ мефурӯшем меган, медрои зиндагӣ мекунӣ, бо тамоми чизу чорае ки дар рӯи экран дидасен ҳамаш қатӣ метемтон марамат бихарен, зиндагӣ кунен, бигарден. 330,000 чоркомната дар ноҳияи Ёвон марамат. мегзарем ба даҳум квартираҳои фурӯше. бачакҳое ки хоҳиш кардин аз ноҳияи рӯдакӣ квартира монем, марамат занг зан. дар Ленинград қарор дорад. Ленинград арзон меган. 227,500 сомон нарх. хонаро бардоштаган дар хуб дукомната дар шашуми этаж қарор дорад. 45 метри квадратӣ. рақамҳои телефонам мондем. хонаи дуҳуҷрага дар доми босифат сари роҳ, ҳама чӣ мақсад фасон кардагианша, хишти пухта, ошёнаи шашум, дом, лифт дорад, ҳамом ҳастай, хуб алоҳида ҷойҳои хоб, хуб ба шаҳр хеле наздикай, беҳтарин макон барои зиндагӣ кардан, наздикиш бозор, масҷид, мағоза ҳастай. хулоса нафари дар корае ки ҳамин хонаро бигирада, далши худаш ремонти замонавие ки худаш чӣ хел мехоҳад ремонт кунад, зиндагӣ карда бигарда. ҳамин хел ҳолат мефурӯшатон бачаҳо. худотон мегирем, бо далши давом метен, зиндагӣ карда мегардем. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ваҳдат дар Гурхурда қарор дорад. 335,000 сомон нархша меган. бу муомилаи сӯзам дора. 5 комната 6 сотиқ замин масоҳат дора ки рақамҳои телефон дар рӯи экрани шумо. хонаи фурӯшӣ воқеъ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Гурхурда. 5 дар хона тайёрай, медрои зиндагӣ мекунӣ. 6 сотиқ замин, об дар даруни ҳавлӣ ҳама ҳастай. рӯса об свет дора пастяни. аз роҳи калон 1 километр дур мактабшам ҳам қадар састани дора. медпунк, магазин дар пеши хона. маълумоти пурра тавассути ҳамин телефон рақамҳои 979 занг задан муомилаи хубам ҳамроҳи шумо мекунам бадаразӣ. дарахтҳои мевадиҳанда дора, об свет дорад, шароити хуб, дарвозаи фасон задагай, бо камбеш муомилаи сӯзам дора. занг зада маслиҳат кунед, аз номи канали Савдо ТВ арзонтон мекунам бо мо. мақсад баъдир азиз. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе дар Гипразем қарор дорад. бачаҳо подписатсия кунед, лайкро занед. хоҳиш ҳаматон по-братски фақат меҳнатҳоро қадр кунед. сабаби лайк пирсидан дар чия дӯстон медонен? чунки ҳамин бардорҳо ба як умед мақсад рӯӣ мекунанд хонаҳошона савдо бишаванд. агар ки шумо нахарен ҳамин навор лайк бисёр бигира, автоматик ток намебарояд, харидору да мера оно мехаранд. чунки бисёр бачаҳо хоҳиш мекунанд ки хонаҳои арзон, хонаҳои фасон монем. баъзе нафаре ки хоҳиш доранд, яки канали моро намедонанд. масъалаи хонақатӣ дар шаҳри Душанбе дар Гипразем нархи 455,000 деетажка 4 комната 2 сотиқ замин масоҳат дорад. ҳавлигия хулоса, об свет дора, ҳоҷатхона, баня, детаи ҳамаш бо кухни. хуб таги хона мақсад подвал кана. адрес Гипразем, маҳаллаи Пахтакор, Попов меган. аз роҳи калон 100 метр дур масоҳат дорад. фасон карда, ремонт кардаган муомила кунен, занг зада бихаринша. раҳмат ҳаматонда бачаҳо, по-братски дастгирӣ мекунен, тамошо мекунен. рақамҳои барои реклама кардан имо WhatsApp рақами 931. хона, мошин, замин, квартира, технико бошад, рӯишен рекламаш мекунен, савдо намемонем. хоҳиш ҳаматон по-братски бор дигар лайкро занед, дар канал подписатсия кунед. агар бутонен ҳамин навора поделитсия кунен. дар комментария Савдо ТВ ба пеш мо бо шумо ҳастем. расен раҳмат ба ҳаматон бачаҳо. то навори баъдина худтон эҳтиёт кунен. навороро ажда кунен, барои шумо беҳтарин видеоҳоро мекунем.